Полиции задержали нас за тормозовый драка, который погибло 2 человека. Задержали полиция за траком 2 человека. Сотрудник полиции город Чехов меня задержали за драку в город Чехов, который погибли 2 человека. Я задержан полицией в город Чехов за массовая драка, который погибла. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракату ба кули мардами мусалмон. Иншаллоh ки соз ҳастен, хуб ҳастен. Аввал хоҳиши бародаронаи ман, илтимос хоҳиш мекунам ки имрӯз рӯзи нанг номусай бояд ин видео тамоми мардуми мусалмон бибинанд. хоҳиш мекунам хос ба хотири Аллоҳ лайк монед ки ҳам чанд қадарш мо лайк мемонем, чӣ қадарш мо паделитса мекунам ин видеоро дар группаҳо, дар ватсапҳо, дар имҳо. хоҳиш мекунам паделитсаш кунед то тамоми мардам мо бибинанд ки ҳамин хел дига шармандагари бародари тоҷик мусалмон накашад. хоҳиш мекунам ай ҳама лайк монед, паделитсаш кунед ва ҳатман фикри ҳақиқатро барои ҳамин бародаро бинависед. ина чикор кардем? 3 бародарро киштем, 4 тайгат бирафтем пишти панҷара. чикор кардем дига? ҷанги чӣ хел мекунад ку ҷанги 92 дар Тоҷикистон бародаркишӣ уже дар бародар ҷанги 92 уже дар Москва сар шид. дар Питер кардем, дар Екатеринбург кардем, дар Талпар уже дар Москва. баъд мегӯянд ки редҳо сар мешавад, хубтон мекунанд. ҳамин кадомитам тар мекунед, хубтон ред мекунатон. агар шумо ҳамин ред накунанд ку, Аллоҳ шоҳид, ҳамин қадам накунанд ку, ҳамин қадам накунанд, мегзаронен уже ай ҳамун рамкаи одамгарӣ мебурен, мерен дига. 4 та сума мебиёвен, 4 та мошина мебиёвен. бовар субҳаналлоҳ. баъд баъзеёш сухани ма соҳиб шахидаш меёва, баъзеёш риша мемонанд ба ҳамин хеву. баъд типа хулиганема, гангстерема, мо гапзанема, ин хеле мемонанд. субҳаналлоҳ мерам мебинӣ ба ҳамун риш дар дуруни калянбар калян дуд кеста ҳурмати риша бидон, риш табиги бабра калян бизан. бабра чӣ кори мекунад? ман ба иззати нафси ягон зот намерасам. айбай просто мо мардуми мусалмон бояд дасти якдигар бошем. ҳамин қадар видео мегӯям ки як мушт бишем, ҳама як даст гирабон якдигар бошем. ягон майда ягон чи шумо да ҳеч нест, шумо да жалка нест. тармашне хубтон шудан, хубтон кардан, тармашне хубтон кардан. некуно вой бар ҳоли падару модартон. айғами шумо месӯзад 15-20 сол. вой бар ҳоли падари 2 нафаре ки 3 нафаре ки 3 нафар мурдаги бародарои мезананд, 3 нафар мурдаги. вой бар ҳоли падари модари наву ки айғами фарзанд чӣ қа месӯзад. вой бар ҳоли зану фарзандои ино ки бева мемонанд дар кӯчаҳо ва азоб бо талбандагарӣ, бо чанд 4 та тирмаши 3 касмон 7 та дар Тоҷикистон 7 та уже 7 зан бева шид. субҳаналлоҳ. як сол дига пас уже зуруш мия зиндагӣ маҷбур ғарибӣ бо. маҷбур бо ғарибӣ. чикор мекунад дига? чикор кунад бечора дига? на акай тура мехрона, на додари тура мехрона, на падари дига ро хрона метона. ҳозир ҳама ба зиндагӣ хичай. ҳама ба зиндагӣ хичай. бо мия ҳамин ғарибӣ, бо тайпои ҳамино. ай пишти чӣ? ай пишти гендел бидани ту, гарени бидани ту. 7 та песарпаноҳ шид, 7 модар, 7 зан. субҳаналлоҳ. чанд фарзанд ятим монд. хоҳиши бародарона, илтимос хоҳиш мекунам ки бас бидагист, бас бидагист, бас бидагист. бовар кунед айбае ин дига сармона боло карда дига наметонем дар ягон ҷо. дар як круг мешини гап безани мега 4 то шумо хитон ба хитон соз бигирен. аввал намебини мега тамоми шаҳрҳои Россия да мега хитон ба хитон шапидестем. охи ӯ қае ба номусое ки ҷанг каде не
این خسارکتون خمر اول ویدیو موندگیم задержали за драки ҳачба талпа ҷамъ накард иёра милисора мерен мезадем шумо зур будем ку милисора мерен мезадем бояд шумо бояд ҳеч ка намеқапӣ шуморо шумо гарени бидем шуморо бояд ҳеч ка намеқапӣ бояд шумо дар Россия полиқи весавой доштем ку шав рафтем мошинотон қатӣ куҷо шуду талпатон куҷо шуду гаренигитон куҷо шуду бародарот аллоҳ шояд якм анам бародарот мегрезанд мераванд вақте милиса мебиёяд якм тра биқапанд ку бародар ай Москваи кор шид ку мегрезад дига шаҳр мера кор мекунад намебиёяд дига иҷа на сухан намекунад дига де хубит кадан мега ҷанга дохти мега бурдимон хубит кадан мега фаҳмдести ягон зода пишти даже дачка намекунад намеояд пишти ту намҷа ам дурун намера мешини ягон корат намекунад дига яки вой ҷони ана ҳаму вой ҷони ана ҳаму падару модару зану фарзанди шумо бародарои азиз модарои азиз хоҳарои дар ғарибин илтимос хоҳиш мекунам дастгири якдигар бошен ҳар ки ҷое бошен дастгири якдигар бошен бовар кунем бас будаги шармандагарӣ бовар кунем чи ба дар миллати узбек нест дар интернет ягон ҷо чи ба дар миллати дигар қирғиз дигар нест шармандагарӣ фақат дар сари тоҷик шармандамон карден охе беобрӯ ду рӯз ду блоги атвешапака чикор кардем биромадем даяру 100 одам занг мезадем эй блогиро шармандамон кардем да ҳама ҷо атвешапак ин шармандагӣ хитона намебинем чиба як одам занг намезад гапа намега ина шарманда чиба шумо шарманда кардем мара сеюм ҷанги тоҷик ба тоҷик сеюм талпа ҷанг сеюм ҳар як чизда одам мирдагия 2 кас 3 кас 4 кас одам мирдагия ҳар як ҷангда ҳар як ҷанги тоҷик 2-3 одам 4 одам мурд субҳаналлоҳ бародарои азиз бо мегум хоҳиш мекунам дастгири якдигар бошем ман кӯшиш кардам имрӯзо ки дар як ҷои кор боша боварӣ боша барам суҳбат кунам реклама кунам бародарон модарон хоҳаро барам кор кунам алҳамдулилла ҷое ки прашни реклама карда будам аллакай ҳеч набоша 15-20 модар кор кестай 4-5 бародар кор кестай алҳамдулилла ҳеч нарса ман аз савобуш мераса басай дар ҳаққим як дом мекунам муш басай барои мара хоҳиш мекунам бародарое ки ҷои кор дорен ягон қудрат дорен бригадирен ягон ҷое ки боварӣ аст бародарои азиз ин ҳамин номраи авиакасамай занг бизанед 10-15 модарам барем ҷо кунем 10-15 бародарам ҷо кунем савобуш иншаалло мераса иншаалло дар корҳот барор насиб мекунад иншаалло фақат ҳама вақт якҷоягира кунем ин кинаву нафрате ки шумо ирӯз байни якдигар доред аллоҳ шоҳиде ҳар яке назди худованд ҷавоб медиҳем бародари хита меред мекушем субҳаналлоҳ ин чӣ беномусӣ шармандагарии тоҷика ирӯз худмона шарманда мекунем хоҳиш мекунам аз бародарое ки дар Россия ҳастем хоҳиш мекунам ҳамин видеоро ба хотири аллоҳ ба хотири хуни тоҷикӣ дошта бошед агарам ту неми ту мара тамошо кести агар хуни тоҷикӣ дошта бошӣ ин видео лайк мо падлист да ҳама ҷо паҳнш кар ки то ҳама вақт бибинанд ки ҳамин рӯз бас дига шармандагарӣ ҳамин ту тамошо кар значит агар ки ҳамин кора намекунӣ значит ту 50% хуни тоҷикӣ дорӣ значит нести дарем гапа нем ту мара тамошо кести хуни тоҷикӣ дошта бошӣ ин ҳамин видеора лайк мо падлист кар то ҳамин рӯза мо дига фаромӯш накунем бас кунем шармандагарида аллоҳ аз ҳаматон розӣ боша бо мегум ҳама вақт дар хизматем каседа ки билети самолёт ва любой ҷо дар кори бародари азиз ин ҳамин номерда занг бизанед ҳама вақт дар хизматем ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ